Дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд, ассалому алайкум. Дар ҳамин дарвозаи Ромит, деҳаи намедонам чӣ ном дорад ҳамин деҳа, ҳаминҷа узорный валик гилои падабони заданӣ омадем. Хулоса ки се хона, чор хона задагим. Наворро тамошо кунед, чӣ хел омадагия. Кадоме ки мехоҳанд хонаҳоша орому торому таба ҳамин гилои валикакӣ, номрои ватсап дар давоми наворай муроҷиат кунед. Ҳамин чор хонаро мо дар Ваҳдат, дар Ромит задем. Хулоса, саломат бошем, дарси наворро тамошо кунед. Дӯстони азиз, чор комнатара гили валикакӣ мезанам. Бозам мегӯм, ки кадоме да маъқул нест, видеоро тамошо накунанд, бигзаронш. Кадоме да ки маъқулай, ҳунарои мо дальше тамошо кунед. Хонаи якум дар ҳамин хона, ин хона ман намедонам, мақсад хонаи детская, хонаи айнон болозаи нишон, хонаи мақсад меҳмония. Хулоса ки на тайёр шудага, як таре камтара, як бор дига боз бояд ду лакш бизанем, як слой зем, ду слой лак мезанем. Боз ту девора нишон бите, ман як пашкара. Хулоса, дӯстони азиз, кадоме да маъқул нест, тамошо накунанд. Номрои ватсап дар болои экран мебинем, барои заказ ҳам муроҷиат кунед. Ира канали секретҳои устогӣ мегӯянд. Полный мақсад метавонед ки дастгирӣ кунед, наворо дар лайк пай монед, подписаться кунед, паҳн кунед наворо. Иншоалло, дига хуб. Боз ҳамон хонаи дигаро дима нишон медиҳем, баъдан бо суҳбатро идома медиҳем. Мақсад ки чӣ хел омадагия, ин масъалаша бо масъалаи нархи наоша бо дар ватсап суҳбат мекунем. Хулоса, ман биё хонаи дигаро нишон медиҳем. Ана ин хонаи печкадора мақсад ки шумо омадисем, метавонад чоп кунам, ягон ягон шаҳр пеш нишон диҳем. Ин хона пеш липка мезадан, ранги неоклассики озира ори дар дуруни рамка задагием. Инаиша ин инҷаш хеле ҷои торизира. Хулоса ки ниш дуруни липко да задагием бо ранги сиёҳ дар болои сафед, эмулсия баъд эмулсия сафед. Ҳама ҷоша нишон медиҳем. Откосо саб сафед, дустилои лак, ҳама қоидаги нехеле ягон ҷо пеш мо нишон медиҳем. Хулоса ки фаҳмамш ки иам гили однотонный, ай навор партофтем, айрӯи ҳамин наворе ки ду хона ба коридор буд, коридори калон буд, ҳарфи ге и закази мо айрӯи ҳамон шудагия. Ҳалан ки и ду хона иҷа ва ду хонаш боло дай иҷада. Короче, ҳозир стоп мекунем видеора, мемерем уҷара, баъд бо нишонтон метиҳем ки уҷаш чӣ хеле. Уҷа дугила ҳай, стойкаи угловой дора. Хулоса, уж боз зур гада. Дальше тамошо. Дӯстони азиз, ина ду комнатаро тамошо кунем. Гуфтем, видео стоп мешава, ина иҷа сараш додем. Ина ин комната, гуфтем, углош рисункаша дигар кунем. Чор рад аи задагием, як рад аи задагием, ранги коричневый кардем. Ана ин углора стойка кардагием. Ин ҳамаш бо выбор худи хонадор, выбори худи хонадор. Видеои пешинаи моро ки тамошо мекунам, айри ҳамо выбор мекунам. Аян ҳами рисунка, аян ҳами гул, аями свет наворш ҳастай, айрӯи ҳамин шидагия. Бародаро, барои ҳам қадар мо просто так видео намекунем. Ина нигаҳ кунед, чӣ хел омадагия. Мақсад, чор тараф чёткий, чор угол рисунка, ҳама 100%. Ина ягон ҷош ай пеш нишон медиҳед, ишани ишани. Мақсад ки хонадор чизе бихоҳа, мо ҳама мекунем, метинишон, ягон проблема нест. Ин хонаи сеюм буд, ин хонаи сеюм буд. Ин тарафшам дидан, ман пой дагия нишон додем. Ана биё, хонаи чорумгиро там нишон диҳем, ушани ҳамхеле бигирад. Ана ини хонаш, ини хонаш ани ҳамчунин чор рада як гила, як рада як гила. У хонаш ду слой лак қойдаги задаги покай. Ин хонаша ина дуюм слоя задаги, канта тара сол пок шудаги, якани давом 24 соат хонашa. Углоша кирпич выбор кардаги худи хонадор, аи ҳамин видеош ҳастай. Масалан, ин кирпич кирпичта ҳамашда ин ҳамин айрӯи выбору, айрӯи нақшаи ки мо видеоро пешниҳод кардем, айрӯи выбори ана ҳамоа. Ина ягон ҷо шайпеш нишон те, ина ягон ҷо шайпеш нишон те. Мақсад, ки ина чор угол кирпич, нишани иш горки шоколада, кофейня я хеле аст. Хулоса, зинда саломат бошед. Нурҳои болои экрана муроҷиат кунед. Ина ина вақте тамом мекунӣ, ба хеле получать мекунӣ, дамоӣ мекунӣ. Саломат бошед. Видеоро рӯиш.